салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экранам, бо тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш 20 сум аст. ина хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзободу Боғи Мирӣ. 7 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор ва дар калидораш баня мебошад. об свет дорад. дар наздикиш мактаб мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона дастрас намоед маълумоти зиёдро. ва хона беҳтарин сохтагиай. бовар кунед бачаҳо, дер накунед, срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 31 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаро ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол сохтмонаш рафта истааст. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона алиша мешавад бо ягон мошин. ина хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, назди Деҳқонбозор. як хонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. нархаш бо маслиҳат мебошад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон, ба лайкҳои фасонатон. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ҷайҳони яъне Қумсангир. 3 хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. дар ҳаммом, баня, анҷомхона ва кладовка дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. зиндаву саломат бошед. ташаккури зиёд ба дастгирии некатон. дӯстони азиз, заҳмат набошад, навора падилитсия мекардем. хело аз шумо миннатдор мешудем. ташаккури зиёд.